ман рафтам давлатҳои исломӣ, бисёр давлатҳои исломӣ рафтам. Ман умра кардагим, алҳамдулиллоҳ. Ман Мадина рафтам. Ман мисол қатъи бародарои худмон дар тарафҳои Америка зиндагӣ мекардам. Ман омадам характери мусулмона дар христианин дидам. Мисол, Друзья, напоминаю, что спонсором данного проекта и партнером данного проекта является наш брат Хусрав Джалилов из команды Wildberries. У человека есть большой опыт, как с нуля начать свой бизнес в Wildberries и поднять до больших высот. Друзья, подробная информация про команду Tojicon Smart и нашего брата, партнера Хусрава Джалилова в описании под этим видео. вақте ки Диншон масихия, не чиза христиане Христиане, масиҳӣ. масиҳӣ мешавад. Масиҳӣ мешавад. Вале мақсад вай Бо ма фикр уи дини худшон дорам. Зардуштия, чи аллопарастия шуда, не? ранги ами вай чиз дорад. Бобои Зовурбек мусулмон аст, да, хай иншоаллоҳ худо хоҳад. Барои номи Зовурбек монаган, аллоҳ ҳидоятш кунад, мақсад исломро қабул кунад. Леки ман омадам ами характери мусулмона дар ҳамиё дидам. Мисол дар вақти мусофира меган ку дастгирӣ кардан вай кардан ё як суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям мекунанд. Вақте ки тира мебинанд дар руд чеҳраи ханда мекунанд. Мисол хеле қавоқӣ надоранд ё ки кибру ҳасаду ғурур надоранд дар руд. Бениҳоят як халқи ваянд, оддиянд, бениҳоят оддия. Бойшон оддиёна рафтор мекунад. Дидам гуфтам машааллаҳ, да мо мусулмонон рафтор намекунем. Мутаассифона. Ман ҳамаро дар назар надорам. Одамоеро дар назар дорам ки шояд баъдаи ҳамин навор худшона мумкин як савол битан ки ҳамин чиза ман мекунем ё намекунам. Чӣ хеле гуфти ки ман лицои поведения мусулмонон дар ҳамино дидам. Яъне ки ту именно имел в виду рафтору кирдоршон. Действительно. Шумо барои худтон набудани накай бардин. Зовурбек Сидаков яке аз чеҳраи шинохтатарини ами Осетия. Ҳама медонанша. Леки тарзи рафтору гуфтор ҳамин 6-5 одаме ки ман қатъишон овардам. Ман Тоҷикистон будам, фақат дар бораи осетино гап заагем. Омадан ай гапҳои мада боз зиёдтар вай диданда меган машааллаҳ ака бениҳоят иқа халқи хуба, иқа одамои меҳрубону хоксоранд. Мисол хоксорона рафтор мекунанд, чиз мекунанд. Ман ҳамин чизро ҳамиё ҳаракат мекунам бо омӯзонда. Мисол ин чиза мо бояд ҳама дошта бошем дар дил. Бояд мисол вай накунем. 100%.